ассалому алайкум дӯстони азиз, умед дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. оғоз мешавад видеои мо аз бозори Корвон, тарафи Пажарка, 012 якум ряд. Ами ряди паплин фурӯшо иҷада хостум барои шумо. Анамхе доингои гилмайдара якта ба якта гилошон кати нишон тим шумода. Ҳамашон сангои дождик доранд. Бисёр новинкаҳои хушрӯб омадагиай. Ҳаминора ҳозир ман пешниҳод мекунам то ин ки шумо интихоб карда тавонед. Марҳамат, доставка дорем. Бинед беҳад гилои хушрӯомадагиай, сангчои дождик, ҳамаш ҳами гилошон новинкаи фасонаи сиёсафедчам аҷоибот. Нархҳои ино, нархи донаш 110 сомон 3 метраш. Агар ки шумо бисёр гиред, нависед дар бораи оптимуш бо ман мефаҳмонам ки чандӣ мешава. Хулас ина новинкаҳо ино ами тобистон будан, беҳад хушрӯ харидорӣ карда буданд, шона тамом шудана боз омадай. гулои беҳтарин метавонед ки дархост кунед. иҷада бинед. медонам ки бисёриҳо дӯст медоранд гилмайдара ва анам хел вайюра рангора. Рангошон беҳтарин рангояй. гулошонам ҳамаш евростилай. гилмайдои гуногун. кадом намуде ки дар кор бошад, анами нависед 3 метри и донада 110 сомонӣ. доинги ғав, сакаки фасон. набинед? ҳар намудаш ҳар хелай гулош. ино оянда да бо қиматтарак мешава. ҳозир ки фасли сармояй, нархошон ами хелай ҳаст. инчунин назанаи горошику дигар хелош. аз иноям мехоҳед агар нависед, аз иношам доставка ҳастай. вале махдумда шахсан беҳад анами гилмайдо маҳқул шид, барое ки ҳам интихобшон васеяй, ҳам беҳтарин гулояй. гулои фасон и чӣ платья медӯзед, мисол платьяи дароз, чӣ куртапочаи тоҷикӣ медӯзед, ҳардушам хушрӯ меброя. ҳаст инчунин дариҷа анамихе вайш бенигинаш. ина тиграш новинкай доинг. тигр кам мондагиай, мумкин ки аллакай тамом шава. то заказ мекунед ки мумкин тамом шава. бенигинош 90 сомонӣ нархи донаш. касе ки опт мегира бо арзон мешава. хулас анами қадар паплинои фасон буд аз бозори Корвон, тарафи Пажарка, 012 якум ряд. хайр.